Кредит ҳози ямоҳа, мақсад аксия ямоҳа, ямоҳ давом мекунад ва любой одаме ки мақсад ҳамин территория ки ҳозир мегӯм, ҳамин ҷода кредит дода мешавад 2 моҳа бефоиз, ба як паспорт холӣ, дар Россия бошад, дар ҷое бошад, фарқ надорад. Фақат илтимос, ҳамон одамое ки мақсад конкретно харидоран, моро фаҳманд, конкретно харидоран, ҳамо занг зананд. Дурӯғ намегӯем, ростша мегӯем. Кондиционери 12 куба ҳаст, 2400 сум, 2500, ҳамтари пур шидагида дар интернет рафтагиан. О, ҳамаш моторош наҳам. Наҳ куба. О, наҳ кубан, 12 меган, мефурӯшанд, нархи наҳ куба. Ҳозир мо айкуҷо ҳаминра бифаҳмем, ки ин наҳ куба, иш 12 куба, дар куҷош навистагиай? Ина мақсад, мисол. Мардум ки фиреб нахӯра ҳамин чиза. Наҳ кубай бигем, ина май гри лира навистагиай, дидӣ? Окниш лира навистагиай. Гри лира дубликати айму маълумай. Дӯстони азиз, ҳамин бародар, касоне ки харидар боша, чӣ хел кор кардаеса, фикротон бемалол дар комментар нависед. Ё Хитой, ё Ӯзбекистон ай? Ака, да ҳар хелеш навистагиам, мада ин Тайланд, Пайланд навистагиам, ҳамаш Хитой, ака. Ҳамаш Хитой. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Имрӯзанги наворим боз як мағозаро ба навор мегирем. Мағозаи бытовой техника, маркази савдои ба номи Аҳмад мешавад. Дӯстони азиз, дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, дар маркази ноҳия ҳаст. Осорхона, бозори Баҳор наздик аст, светофор. Хулас, ҳамин баъди чорраҳа, ҳамин дар таги дом мағоза кушодагӣ, яъне ки бытовой техника. Ҳозир сезони кондиционер, холодильнику ҳама чизо ҳаст. Ҳозир дарун омада, насиявам ҳаст, метавонед ки бефоиз 2 моҳ бемалол насия чизоро харид кардем. Дар инҷо боз як навигарӣ кардагиан, мағозаи хӯрокворе, дӯстони азиз, яъне ки мини маркет мешавад. Бемалол даромада шумо хӯрокворӣ харидорӣ кунед мешавад. Ин параш бошад бытовой техника. Ҳозир дарун даромада ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Дӯстони азиз, медароем, бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед. Дӯстони азиз, ин парара бо навигарӣ кардан, дар ин ҷо тамошо кунед, ҳама чизо ҳаст: хӯроквори, мағз, чағз, қанд, конфети, хулас, мини маркет. Медуроен, бемалол шумо чизе дар боша харид кардан мегиред бо нархи дастрас. Ипара пеш аз наворда нишон дода будем мо. Дар ин ҷо холодильнику, кондиционер, стиральный машина, ҳама чизо пур шуда буд. Ипара акнун ҳозир бо навигарӣ кардан, ана мағозаи хӯрокворӣ кардан. Ҳозир исмез гарем, дар ин ҷо кондиционер, холодильник, телевизор, ҳама чизо ҳаст. Ҳозир акнун ба навбат якта якта барои шумо нархоша гап мезанем, сифатош чӣ хелай, нархош чӣ хелай ва кредита чӣ хел метавон. Ҳозир медонем, ки сезони кондиционер омадагӣ ва холодильнику. Ҳозир ҳаво гарм аст, барои ҳамин ҳама мардумо кондиционеру холодильник истифода мебаранд. Хоҳиш мекунем, ки касоне ки харидор бошад, илтимос, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг мезанед. Кадом намуди кондиционер, холодильник, чизе дар кор бошад, ҳамаша барои шумо нархоша гап зада мефаҳмонад. Дӯстони азиз, мо навора сар кардем. Ҳозир пурра маълумота аз Шукурло мегирем. Шукурло, салому алайкум! Салому алайкум! Алайкум ассалом! Подписчико қати як салому алайкум. Салому алайкум, подписчикои Колхозобод ТВ! Ана бисёр кас дидаги ҳамин бардора, вақсад вақте ки харидорӣ мекуна, кондиционер, холодильник, чизе боша, ҳамаша ҳамин бародар тақсим мекуна. Дӯстони азиз, ина тамошо кунед. Ҳозир сезони кондиционер, холодильник, ҳама чизо омадагия. Ҳозир нархоша яктата гап мезанем. Пеш аз нархоша гап задан, бисёр кас ҳамин чӣ мега, кредита, ҳамеша як маълумот дидем, баъд нархоша гап занем. Кредит ҳозир ямоҳа, мақсад аксия ямоҳа, ямоҳ давом мекунад ва любой одаме ки мақсад ҳамин территория ки ҳозир мегӯм, ҳамин ҷода кредит дода мешавад 2 моҳа бефоиз, ба як паспорт холӣ, дар Россия бошад, дар ҷое бошад, фарқ надорад. Ҳамро занг мезанад, қатиш договор мекунем, 2 моҳа бефоиз. Короче, ҳамин территорияда, территория дарини Колхозобод, Глистон, бисёр чандум насосе боша, фарқ надорад, Чапаев, Вион, и тарафҳо, Қимсангин, Варашлобод, Ҷиникул, Пахтарал, Панҷ, бисёр ай Панҷ. Ноҳияи Панҷ. Ноҳияи Панҷ, бисёр ай Панҷ мегиранд, чун мо бисёран клиентҳо ай Панҷ. Ай ӯ тарафҳо кредит бефоиз, беҳичи, 2 моҳа. 2 моҳа. Через хидмон банк хеле хуш нест. Фақат якта паспорт дар кор, тамом. Паспорт дар кор, тамом. Шид. Мисол, ҳозир ина як кондиционер 3500 сомон боша, мисол, ҳозир 500 сумша сумша дода метавона, баъд боқӣ мондаша? И тарафи 1000 сум хай мебинем, охи зависит аз чанд сум харид мекунам, мегемеш ҳамин қасумша мети, далеша 2 моҳа тақсим мекунем, бефоиз, беҳичи. Зависит аз чанд сум мегира, чӣ хеле мегира, уш ҳамаша мефаҳмем, занг мезана. Фақат илтимос, ҳама одамое ки мақсад конкретно харидоран, моро фаҳманд, конкретно харидоран, ҳамо занг мезананд. Мисол, ҳозир и худаш якта савдогара, шумо ҳазор ҳазор одаме ки мақсад дум ба дум занг мезанед, и кадом ишта ҷавоб доданша успеть намекунад. Барои ҳамин хоҳишманд мекунем, ки Харидоро занг зананд. Барои қатъия хелиш гап мезанӣ, як рӯз гап мезанӣ, ахир ҳам харидорам нест, ғам метиҳад. Хоб, ана ку гапа бисёр намекунем, нархҳоро гап занем, чӣ хел скидка, чӣ арзон шуд? Кондиционерро ҳозир ҳамаш арзон шудагия, мо акр дурӯғ намегӯем, ростша мегӯем. Кондиционери 12 куба аст, 2400 сум, 2500 ҳамтари пур шудагия, дар интернет рафтагиам. О ҳамаш моторош 9. 9 куба. О, 9 куба, 12 мегӯям, мефурӯшанд нархи 9 куба. Ҳозир мо ай куҷо ҳаминро бифаҳмем, ки ин 9 куба, иш 12 куба, дар куҷош навистагиай? Ина мақсад мисол. Мардум ки фреб нахӯра ҳамин чиза. 9 кубай бигем ина. Хоб. Оригинало ҳастан шарбо. 9 куба. Хо. Ана баъд 9 кубай сар мекунем ина биёзи аввал чи оригинал нишон тубтем. Ина се фирмаи ба боварӣ. Мақсад конкретно гри оригинал моторш 35 килоай, тоза трубка па трубка полный медай. О, ягон наклейка паклетка нест, ягон жда ягон чи нест, нест, гри тоза оригинали хичай. Маълумай худаш. Баъд боз фирмаи нав инами либос либос да бос мос буд ку, и ҳозир дар битавои техника гузаштагия фирмаи бос. Хеле бой кас мешинад одамое ки либос чи бос мехаранд, формаи бос. Ҳозир битавои техника и ҳам конкретно моторша бида, гриву бос пашти яган моторошу. О, баъд нархошам ҳозир гап мезанем. Баъд на гри нахкубаи оригинал. И барои одамое ки оригинал мегӯянд. Барои одамои оригинал, ӯ хеле одамое ки мақсад 2400 ё 2500, ӯ хеле пирай, миллион ҳамон дигар дорум, ҳамаш ҳаст эҷода. Боша мефаҳмонем. Ё тоза мақсад оригиналон, ишам трубка па трубка полный мед, боз конкретно гри оригинал, бо гри оригинал нахкубаш. Ана ҳамин нахкубара бо дубликат шаст, дубликат. Ябор ҳамин нархош гап зада бурем, мардум жуда доранд. И нархиш 4200 сум. Гри 12 куба. 4200 сум. Ҳамиҳо мақсад давофу чи ҳастанд ду моҳа кредида. Қатъи гап мезанем, чанд сумша метиҳанд, чанд сумша кредит метиҳем. И боз 3500 доставка, установкаш ба любой ҷо рафт, то 5 ам ҳастай. Тахминан 80 километр. Мақсад тарафи Қирғана мақсад доставка, установка ҳастай, кредит ду тараф да нест, карда маҳкам кардаем кредит. Ана и нахкубай гри оригинал 3100 сум. 3100 сум нахкубай гри оригинал. 3500 боси оригинал и конкретно айда. Баъд гри оригинал аст 4200 сум. Фаҳмо. Ҳар се чизи хуб ина. Ина мақсад ҳаму 12 куба 35 кило гри. 35 килограмм айда моторш. Ина мотори бос. Шит. Ина. Фаҳмо. Конкретно. Хулас 80 километр доставкаш бепул ҳам хел мешавад. О, доставка, установка мақсад наличи сум да. У тарафо кредит надорем. И тарафҳои ҳозир гуфтам онҷа 5, и тарафҳои Гулистон, и тарафҳо ҳамаша дорем. И тарафҳо мо бисёр клиент дорем, да, и тарафҳо. Хулас аз шаҳри Бохтар и поёнаш, и поён ҳамаш кредит аст. Шаҳри Тузу, Ишбек Саттор. Я мо фақат кредит метем, аксия я мо давом мекунад. Ду моҳа бефоиз ҳамин одамои ин тарафҳои гуфтагира. Фаҳмо. Ана кун дубликатоша нишон медиҳем. Арзонтар вариантош. Гуфтам ку гри 3100 сум нахкуба. Ана он грира нигаҳ кун. Хоб. И пара мезгарем акуну? Ина 2700 сумай гри лира наистагия. Диди? Окуниш лира наистагия. Ина пара бор ниш пештар нишон медиҳем. Гри лира. Дубликати айму маълумай. И чанд кубай? 9 кубай? О, 9 кубай. У 3100 сумай 2700 сум. Баъд 9 кубой ҳастан инаи фирмо. Эко ҳастай, Евро ҳастай, Барс ҳастай арзон 2400 сум, 2300 сум 9 куба. И хеле бисёри баъд нахай ош ҳамаша гуфта намешад, як дунё ниҷа. Хулас касе харидор бошад, занг мезанад, чи нархе бигам меоям шумо мақсад. Ши тамом. Ана кун доставка установкаша гап задем. Қариб 80-100 километр бепул. Кадомаш қувваи паста кор мекунад, кадомаш қувваи баланда кор мекунад? Козефрост инвектор, ирам конкретно консерна стабилизатор дорад шо. Баъд Эверест ҳаста инвектор. Эверест? О. Ё миниал мотор калона. Эверест. Дренш и 160, 170 анхела қувваи баланда боло кор мекунад. Ҳамира дурӯғ меган, анде хари мақсад 110 меган, 100 меган, 95 меган, дурӯғ. Любойш 110, 160 боло кор мекунад. Меган стабилизатор дора 110 кор мекунад, 90 кор мекунад, дурӯғ. Дӯстони азиз, ай ҳамин бародар касон ки харидар боша, чӣ хел кор кардеса, фикротон бемалол дар комментар нависед. Инҷа харидаре ки телевизорро гап задан мерем. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Рафтем. Хоб, нархҳои телевизор чӣ хел шид? Арзон ё ки қимат ё ки ҳамон нарх истодааст? Телевизорҳо арзонанд. Телевизор нархш ҳаст аюна 690 сомон, 800 сомон, 850 сомон. Баъди боло барои Android мегирифтагӣ. 600 сомон гуфтем, размери чанд? 690 сом, размери 35 найсагиан, 32 тоза мебуроянд. 35 найсагиан да ҳамаш. Як 32 асосӣ. Баъд болонгиҳо ҳастанд 1200, 1300 сомон аст 32 оригинал. Ё Хитой ё Ӯзбекистон ай? Ака да ҳар хелеш найсагиан, мада ин Тайланд, Пайланд найсагиан, ҳамаш Хитой ака. Ҳамаш Хитой, а? Оригиналҳо ина мақсад 43 дорем, ина 46 ҳастай. 1400 сомон, 46 ҳастай. Ин равон одамое ки мефаҳманд, медонанд чӣ хели телевизор ай. 4500 сомон ай. И 43 4 46 да калонай. Samsung, LG оригинал тоза. Коробкаш худаш маълум аст. И ҳам арзон мешаванд иншоаллоҳ. Любойш мақсад одамое ки чизро мефаҳманд. Акун як нархҳои стабилизаторам гап задем. Бисёр ҷода қувваи паст ҳаст. Ҳамон гап задам, ай чанд сима сар мешавад то чанд сима? Стабилизатор 5000 волта 1100 сомон буд, 900 сомон. 5000 волта 900 сомон. 15000 волта аст барои хонаҳои калон. 15 киловатта. 15 киловатта. Барои хонае ки мақсад баъд чо чӣ мезанад, пешаи чо чӣ мезанад, барои общий хона. Барои общий хона ки мақсад қувваи ҳама яхе шавад. Ҳаст ё 2600, 2500, 2400, ай 95 ҳаст, ё 110, ай 95 ҳаст, ай 45 ҳаст, 20000 волта ҳаст. Баъд ое ки 30000 волта мегирам барои базакас. Хелеашам меорем. Фаҳмо. Ана холодильнико. Холодильникорам арзон шуда, ё 2500 буд, 2200 сомон. 170 литр таҳшай, 52 литр болош. Бесшумне, овоз надорад, дренж стабилизатор дорад, дар қувваи паст баланд кор мекунад. Кор кардан мегирад. Баъд набо LG ҳастай хуб. Ҳамаи намудш ҳаст холодильник. Акоз ями пар бадам ҷа фурӯхтем, пучу кардем, вале мешава букан холодильник. Хоб, ин нархҳои Артел чанд сомонай холодильнико? Бисёр холодильники майда мепурсанд одамо, 1250 сомон, 1150 сомон холодильникои майда. Мини барои чӣ мегирифтагиё. Хайр российский ҳастай 50 литра. 950 сомон. Баъд Атлантои российский ҳастанд. Не Артело ҳастанд. Ё чанд сомон? 5200 сомон контейнер дорад. 5000? 5200 сомон контейнер дорад дарунаш. Баъд итари ӯ парадам ҳаст, хеле уҷош мекунем оригинало. Фаҳмо. Бисёр навад российский суроғ мекунам Брюса. Брюс. Брюса? Тоза Брюса российский Краснодарский завод аст. Ира бисёр одамо мешиносанд барои чи халдан ки пешина. Фаҳмо. И хуб аст. Ина дӯстони азиз, и параметр гарем дар ин ҷо ина боз дарани машинаи автоматӣ, иҷа люстраҳои баҳайбат ва исбо мошинчаҳои детский навор пеша наворда нишон дода будем. Хай бо як бор дигар нишон медиҳем, медроем холодильники чанд намуд аст барои ина бо офисҳо ҳаста, барои магазинҳои калон калон. Холодильнику бисёр аст. Ина ҷа бо люстраро тамошо кунед, кадом намуд люстра дар кор боша ҳамаш аст. Ин люстраро ай чанд сомон сар шуда то чанд сомон аст? Люстра ай 90 сом сар мешавад то 2000 сомон ҳаст. Иш 2000 сомон? Фаҳмо. Ана тарафи як бозичаҳо бурем, як нишон медиҳем. Инҷа мошинчаҳо ҳаста, коляска, вентиляторо. Хулас мағозаи оилавӣ бемалол омада харидорӣ кардан мегирем. Ина кадом мошинча, великча мегин, коляска мегин, ҳама намудош ҳаст. Акнун ҳар якташа гап задан бисёр вақтмон меравад. Агар харидорӣ бошед, рақамҳо дасти навор, WhatsApp қатъи суҳбат мекунем, видеозвонок мекунем, занг мезанем, суҳбат карда нархош ҳамаша гап мезанам, барои шумо бо дар кор боша доставка мекунад худо хоҳад, агар роҳтон наздикта бошад. Стиральный автомат. Ё чанд сомон? Стиральный автомат ози арзон шидагиай. Барои промои хидмат задагием стиральный автомата 6 килога аст, 2400 сомон. Сериш 2300 сомон сафедаш. Ине ки бе доставка, бе доставка. Бе доставка. Доставкаша қаши маслиҳат мекунем. Иш 6 килога, иш 7 килога? 7 килога. Не, не 6 килога, иш 7 килога. 7 килогаш 2800 сомон. Ёра акрости гап LG, PLG наклетка мезанем, наклеткашу намезанем. Хел на беномайда. Хулас без наклетка. Метан ки безане намезанем наклетка. Деки бай. Дубой каса мега качествоаш зура не ки бисёр фурӯхтагем. Ҳар рӯз мефурӯшем ай сета чорта, качествоаш конкретно. Не ки наклетка LG мегам мезане намезанем. Конкрет LG оригинал меган дорена LG, PLG любой намудаш ҳаст оригинало. Оригиналаш ҳаст. Стиралка. Ё чанд сомон? И 5400 сомон 8 килогаи зинка. Бо 8 килога аст. 4400 сомон аст 1 килога. Ина як ҳушка нишонаш метем. Хулас дӯстони азиз, оригинал мегин, дубликат мегин, ҳама намудаш ҳаст. Мақсад ки сифатош хуб аст, бемалол омада харидорӣ кардан мегирем. Инҷо бо ина печкомплито ҳам ҳастай. Ва ё чанд сомон? Ха як нархошам як таша газа мерем. 900 сомон. Ай 1900 сомон сар меша, мира 1900 сомонаш ҳастай, 2100 сомонаш. Баъд туркиё ҳастанд 2800, 3000, 3200, ҳамаи намудаш ҳастай. Ина хулас палисос мегин, чизе мегин, ҳама намудош ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат карда мегирем. Тамошо кунем дӯстони азиз. Хоб дӯстони азиз, хай магазино бисёр ҷоша нишон додем. И параша бо навигаре кардагия, як бор дигар нишон дода гап зада медем. Акун ҳозир нав пур кардеса мағозаро, худо хоҳад бо иншоалло бо оянда пур мешавад. Иҷара кай навигаре кардин хел? Як ҳафта шида. Як ҳафта? Ина бемалол даромад тамошо кардам. Ин параро нав пур кардеса, успех накардам барои пур кунӣ. Хулас мағозаи оилавӣ бемалол омада харидор кардам. Мегӯяд нархошон чӣ хел боша? Ина писта будаст, ипара ина мағзои 180 сом. Ҳамаш арзон аст, нархи арзон аст. Ина Мавизо ҳаста, мавизои Мерседес меган, чӣ меган, дароз дароз ҳам хеле. Хулас, ҳама чизо ҳаст. Мағозаи оилавӣ, бемалол омада харидорӣ карда мегиред. Нархҳошон ай бозор чӣ хеле нархҳо? Камтар фарқ мекунад? Камтар фарқ мекунад. Камтар фарқ мекунад. Мисол, як сум, ним сум камтар қимата, лекин бемалол сарқина даромада харидорӣ карда мегиред. Хулас, мини маркет мешавад мағозаи оилавӣ. Дӯстони азиз, видеомон маъқул шуда боша, якта якта лайкҳоро фаромӯш накунед. Касоне ки ба ҳамин гуна кондитсионер, холодильник, чизе дар кор бошад, марҳамат, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Агар аз номи канали Калхозобод гап зад, ягон сум скидка мешавад. Иншоалло. Иншоалло. Бемалол занг зада хоҳиш мекунем, касоне ки харидор бошад, баъд занг занед, сурат беҳуда занг занед. Дӯстони азиз, ям мағозачиам хоҳиш кардааст, ки фақат харидорро занг занед. Дӯстони азиз, манзили мо ноҳияи Ҷаводи Балхӣ, яъне ки Калхозобод, дар таги ҳамин дом мешавад. Бемалол даромада харидорӣ кардан. Саломат бошед, дӯстони азиз, барори кор.